бахтум дӯстон, ҳамватанон, муҳоҷирони азиз, ма Шӯрат Қудратов ва тими маркази Тоҷикон тасмим гирифт ки имрӯз дар моҳи шарифи Рамазон ба ҳама шахсоне ки дар маҳкамаи тафтишотии ки дар шаҳри Сахр ва ҷойгир мебошад барои дар моҳи шарифи Рамазон хурду хӯрок ва лавозимотҳои заруриро пешкаш намоем. Ва имрӯз мо кори бародармо Иззат Амонро ки ӯ дасташ хайр буд идома дода истодаем ва кори Иззат Амон ҳама вақт идома хоҳад ёфт. Мо онро идома мехоҳем дод ва инак мо омода ҳастем ки ҳама вақт ба муҳоҷирон, тими маркази Тоҷикон ба муҳоҷирон кӯмаки худро расонад. Маркази Тоҷикон кор ва фаъолият карда истодааст. ҳар як муҳоҷире ки чӣ дарде дорад метавонад ба марказ муроҷиат кунад. Дар он ҷо ҳам ба саволҳои ҳуқуқияш ва ба саволҳои зиндагиаш ки дар ин муҳоҷират мушкилот дорад ҷавоб хоҳад гирифт. бо мо бошед, мо дар хизмати шумо. Дӯстон, ин мо мева ва ашёҳои заруриро ба маҳкама барои шахсоне ки дар ин ҷо нигоҳ дошта мешаванд овардем ва амана дар назди мо якчанд шахсоне ҳастанд ки дар ин ҷо нигоҳ дошта мешаванд ва мо кӯшиш мекунем ки дар моҳи шарифи Рамазон боз ба ин ҷо як бор ё ду бори дигар биёем ва ба дигар маҳкамаҳо ва ба шахсоне ки камбизоат ҳастанд дар моҳи шарифи Рамазон аз тарафи маркази Тоҷикон кӯмаки худро дариқ надошта ба онҳо кӯмак намоем. ҳар он шахсе ки дар ин маърака бо мо хайр кард, худованд хайрашонро қабул намояд ва агар имконият дошта бошад хайртона идома диҳед то мо тавонем ин кори амали худро идома диҳем. маркази Тоҷикон барои ба ҳамин мақсад таъсис дода шуда буд ки ба муҳоҷирон ва шахсони муҳтоҷ кӯмак расонад ва мо ин иқдомро идома додан мекунем. кӯшиш мекунем ки ба ҳама кӯмаки худро расонем ва хусусан дар моҳи шарифи Рамазон. чӣ тавр ки рӯи маълумот ба мо маълум гашт, дар ин ҷо ҳозир зиёда аз 200 нафар нигоҳ дошта мешавад ва чӣ тавре ки аз навод дида мешавад, дар ин ҷо на фақат шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳрвандои аз давлатҳои Осиёи Марказӣ нигоҳ дошта мешаванд, балки шаҳрвандоне ки аз давлати Сурия, аз давлатҳои Африка, хусусан аз давлати Тонго дар ин ҷо нигоҳ дошта ва ин хайри кардаи мо барои ҳамаи шахсоне ки дар ин ҷо нигоҳ дошта мешаванд, на фақат барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ба ҳама оне ки дар ин ҷо нигоҳ дошта мешаванд ва мо кӯшиш кардем аз рӯи имконияти худ чӣ қадар тавонистем кӯмаки худро имрӯз расонем ва
кӯшиш мекунем ки дар оянда ҳам чунин ёрдами худро расонем то наворҳои дигар ва дар паноҳи худо бошед.